салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ Нивасте бародаро, солиш 90, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 1.7, коробкаш механик, ҳолаташ мега хубай. мошини бародаро мега ҳамаш 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ, нарша 30,000 сомон мега. марҳамат бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранатон метавонед ки занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед ва дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. дигар мошин тико ҳаста ки бародаро дар комментариё пурсидагӣ буданд. солиш 96, сӯзишвориш газ, кузов хчб, объем 00, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро созаш, состояниш 100%, ҳамаш кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, нарша 16000 сомон мега. ягон мошинхари аниқ бошад, биёед пеш мошина бинам, мега махурша савдо мекунем назди мошинда. касоне ки мошинхари аниқ ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Mercedes Benz C-Class, солиш 99, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро матоъ коробка ходовои соза, задагӣ пӯстагӣ надорад, чашкош соза мега, варид надорад, салон тоза, краскашам ҳолати хуб қарор дорад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нарша 64 мега. мошинхари аниқ бошад, савдо мешавад. варианти аршин неста бародаро, танҳо сумқади фурӯхта мешавад. бародароне ки харидори аниқ ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Omega ҳастай бародаро, солиш 95, сӯзишвориш танҳо газ, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро состояниш хубай, находвай, матоъ коробка ходовоишам соз, 4 баллони нав дорад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нарша 16000 сомон мега. харидори аниқ бошад, савдо мешавад. варианти алишерам ҳастай бародаро ки ба ягон Opel хчб ё ки седан қади алиша мекунад. касоне ки мошинхар бошед ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. дигар мошини мо Mazda 6 ҳаста ки бародаро дар комментариё пурсидагӣ буданд. солиш 2007, сӯзишвори газу бензин, кузов универсалный, объем 2.5, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле ки мошин мегӯяд дар навора ҳамин хеле состояниш, краскаш тоза, сарапина надорад, матоъ коробка ходовои 100%, бе ягон камбудия, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нарша 70000 сомон мега, бо камтар савдо мешавад.
марҳамат, бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамиро рӯй карда занг занед, маълумоти парратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро ваъдавоз пурсидагӣ биланд ёфтагим газ 53 солиш 93 соди шӯриш дизел мотори трактор МТЗ-82 коробкаш механик коробкаи зил аст бародаро 5 скоруса баллонои нав аз зил бародаро ҳуҷҷат ҳамаш 100% дора бушкаш 5 тонна мошин нахаду ҳамаш 100% биягон кам буде фақат мегирӣ ҳай мекунӣ қарор дорад дар ноҳияи 5 нарша 55 000 сомон гуфта истода бо муомила дора. марҳамат, бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтар ба даст овардан рақамро рӯй карда занг занед, маълумоти иловагира аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин хона замин квартира се бори фурӯхтан ёки реклама дошта бошед дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони канада меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ барои лайки обуна шуданатон аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешрави мо аст. хайр то наворҳои оянда.